салом дӯстон, шумо дар канали бизнесчи қарор доред. Дар ин видео мо ба ҳамроҳи матифтиҷӣ ба хусусӣ омадем ки дар мавзӯи сармоягузорӣ дар бораи интихоби аксияҳо ва дар кадом ҳолат харидани онҳо ба шумо каме ҳам бошад маълумоти муфассал диҳем, ки яъне ки аз таҷрибаи худамон мо дар кадом ҳолат аксияҳоро мехарем ва чӣ хел интихоб мекунем. ва ҳоло аз таъсисдиҳандаи матифтиҷӣ пурсон мешавем ки дар интихоби аксияҳо ва ширкатҳо ба кадом нишондодҳо бештар диққат медиҳанд ва шумо чӣ нуқтаи назар доред дар ин мавзӯъ, ки чӣ хел аксияҳоро интихоб мекунем ҳангоми харидан? аввалан салом ба ҳамаи обуначиҳои канали Бизнес TG ва пеш аз ҳама гуфтанем ки дар вақте ки шумо мақсади саҳмиҳоро харидан мекунед, инвестированӣ, шумо пешакӣ фикр кунед ки ҳамон маблағе ки шумо дар инвестированӣ мегузоред, яъне аксия мехаред, оё баъди 1 сол ба шумо лозим мешавад ё не. Агар ки масалан ҳамон маблағе ки шумо сармоягузорӣ мекунед баъди 1 сол ё ки 2 сол ба шумо ҳамон лозим набошад, шумо метавонед ки яъне риск кунед, ҳамин аксияҳоро харидорӣ кунед. ва пеш аз харидани аксияҳо шумо диққат диҳем ба якчанд нишондодҳои асосии компанияҳо, яъне капитализатсияи компанияро нигоҳ кунед ки чанд қадар дороӣ дорад, компания бояд бой бошад, чанд қадар коргар дорад, айни ҳол чӣ истеҳсол мекунад ва дар оянда чӣ мақсад дорад. Агар мақсадҳои доштаи компания дар оянда ба мардум мизоҷон, яъне дар кор бошад, истеҳсолоташ масалан бози чӣ хеле ки худмон медонем, айни ҳол мошинои электронӣ дар ҷаҳон бисёр ба мардум интерес шидаги одамо албатта ҷои мошиное ки топливо қатӣ мерафтанд, сӯзишвории қатӣ, уже мошинои электронӣ ҷои ӯро гирифта истаанд. Ва дар ҳамин ҳолат мо мекоҳем компанияро меёбем ки барои истеҳсоли мошинои электронӣ запчаст мебаранд, яъне қисмҳои эҳтиётӣ, чипҳо ва умуман дар ҳамин сохтани мошинои электронӣ чизе ки сарф мешавад, ҳамон компанияҳо ҳастанд ки қисмҳои эҳтиётии ёро мебаранд ва мо чизе ки мегӯем аз таҷрибаи худмон гуфтаистем ва мо ҳам дар ҳамин хел компанияҳо сармоягузорӣ мекунем, аксияҳошон мехарем. Бале, Tesla ва якчанд боз компанияҳои дигар аст ки ба ин гуна истеҳсолот диққат доданд. Ва дуюмин, шумо капитализатсияи компанияро бинед, масалан чанд миллиард доллар дорад ва бояд як чизи асосии дигарро ёбед ки айни ҳол дар биржа чанд қадар аксияи ҳамин ширкат то хурда вуҷуд дорад. Масалан аксия компания чанд қадар аксия выпускат кардагӣ меёвен, масалан аксияҳоро меёвен ва дороиша тақсими аксияҳо мекунед, нархи ҳозираи як аксияи компания мебарорад. Агар ки нархи ҳозираи компания $20 бошад ва шумо ҳамон тақсим карден, дидем ки $20 аст, шумо метавонед ки баробар аст, шумо метавонед ки аксияро харидорӣ кунед ва боз дидем ки уда баробар яъне пасттар аст ё ки баландтар аст, шумо тақсим кунед, $40 баромад, нархи ҳозираи аксия $20, шумо метавонед ки аксияро харидорӣ кунед. Бале, масалан бисёр вақтҳо мо аксияҳоро мехарем дар ҳолате ки ба ягон сабабҳои гуногун ба поён ҳаракат кардан нархош, масалан нархи пешинаш $100 будагай, ҳозир $50 шидагай. Дар ин ҳолат нигоҳ мекунем, вақте ки аксияҳо каме ба боло ҳаракат кардан сар мекунанд, мо аксияҳоро харидорӣ мекунем. интихоб кардани яъне ки ширкат, шумо нигоҳ мекунед ки сотрудникои ширкат киё ҳастанд ва коргарошон чӣ хел кор мекунанд. Муҳим аст барои одамо нигоҳ кардан дар бораи ширкат омӯхтан полне ки кияи сотрудникош ва дар 10 солаи пеш чӣ мақсадҳо доранд. Албатта мақсадҳои ояндаи ҳар як ширкат и пешгӯии ояндаи ширкат мебошад. Масалан чӣ мақсад дар оянда дорад ширкат, мо пурра гуфта метавонем ки дар оянда ширкат ё ба пеш меравад ё ба оқиб. Аз ҳамин сабаб мо бояд мақсадҳои асосии ширкатро ки дар пеш гузоштааст мо ёбем аз интернет ё ки аз сомонаҳое ки ин гуна маълумотҳоро пешкаш мекунад, мо хонем, омӯзем ва баъд хулоса барорем ки оё харидани аксияи ҳамин ширкат дуруст аст ё не. Ва пеш аз харидани аксияҳо шумо кӯшиш кунед ки якчанд аксияҳоро ё якчанд компанияҳоро ёбед, омӯзед ва баъди омӯхтан хулоса бароред яке аз беҳтаринҳои ҳамин компанияҳоро
байни ширкатҳое ки шумо вибр карден интихоб карден, яке аз беҳтаринҳош интихоб кунед баъдан ва метавонед харидорӣ кунед. Ягон вақт харидорӣ накунед ҳамон якумин ширкате ки масалан шумо дар интерес шид, камта шавқтон шид, кофтен дар борааш ёфтен, сразу ин ширката аксияша нахарен, ки ин на он қадар хуб аст. Ва чизе ки мо мегӯем дар ин ҷо, ин аз таҷрибаи гузаштаи худмон аст ва ин ба ягон кас тавсия ҳам дода намешавад. Ин як хатогиҳо ва ё ки корҳои дурусти кардагии мо аст, ки мо ба шумо мегем ва шумо худтон хулоса мебарорен, ки аз амин гуфтаҳои мо кадомашро истифода баред. бале бо қайд кунем ки чӣ хеле ки Уоррен Баффет мега ки шумо ба ягон маслиҳатҳое ки ба шумо метаҳанд, допустим як одам мега ки ман аксияро харидам, ҳозир чанқа боло рафта, шумо хеле ё ки ин аксия боло мерава, ман медонам ки мисол агар шумо $100 монед, сол як сол пас $100 хеле дар ягон ҳолат худтон нуқтаи назари дигаи одамон нагирен аксияро нахарен. Шумо именно худтон бидроен бинед статистикаи компанияро, чӣ хелай ҳамаша бинед, барои ки ҳастаи компаниҳое ки ширкатҳои бузурге ки яъне ки дами пешгӯии компаниҳо машғул мешаванд, на ҳама вақт чандто экспертҳо ҳастанд, компаниҳо ки 10 солу 20 солу 50 солу даже дар инвестирование машғуланд, наметавонанд ҳама вақт яъне ки поёнравӣ болоравии бозори биржаро муайян кунанд. Барои ҳамин хатар ҳама вақт ай нуқтаи назари худтон кор кунед ҳангоми интихоби яъне ки ширкатҳо. баъд мегӯянд ки дар пишти ҳар як аксия, дар пишти ҳар як саҳмия ширкат истодагӣ. Шумо аввал ширката бинед, коргароша бинед, ки яъне ки директори компания чӣ хел ояндаша бинед, ки дар ки ҷо кор кардагӣ, чӣ хел айёҳдаи кор мебирояд. И ба монанди бозии футболе ки мебинем ки тренер, агар ки тренери хуб омад сари як дастада, яъне ки дастаро пеш мебарад. Агар ки бинем ки результатош безе буд, ягон чӣ надошт яъне ки дар карьераш, вай и командарани ба пеш бурдан наметавонад. Барои ҳамин қадар ин муҳим аст ки бинем ки ай коргари айни ҳол директораш, ки ай коргарош чӣ хел кор мекунанд ва ба показателҳое ки чӣ хеле кӯзи қайд кардам, яъне ки чӣ хел кори дар оянда, чӣ мақсадо дорад компания, ва бинем яъне ки дар оянда чизое ки ӯ мақсадое ки дорад ширкатҳо барои мо муҳим ҳастанд ё ки не. Агар ки бинем ки ба мо муҳим боша ҳар як яъне ки чизое ки қайд кардем, бале шумо метавонед интихоб кунед компанияро ва бояд дигара бигем ки конкурентҳоро нигоҳ кунед, ки агар конкурентҳо ширкати шумо дар бахватар боша, шумо беҳтар аст ки конкурентҳоро интихоб кунед. бале шумо метавонед бо нигоҳ кунед чӣ хела кори конкурентҳош, барои ки конкурент дар солҳои 2005 ё ки 2010 буд, компанияи Amazon электрони яъне ки савдои электрониро пешкаш мекунад. Дар Америка магазинҳои книжни магазинҳо буд, магазинҳои китобфурӯшӣ сеошона. Вақте ки Amazonро ташкил мекунанд, баъди 1-3 сола таъсисёбии Amazon ҳамаи магазинҳо маҳкам карданд. Агар чӣ буд аввали компаниҳо агар яъне ки сармоягузорӣ мекардем, ҳамаи яъне ки шумо ҳамаи посумотро дас медодем. Барои ин қадар нигоҳ кунед ки кадом компаниҳо дар оянда барои мо чӣ хел бигем, барои ҳаёти мо яъне ки зарурае ва метавонем нотарсида интихоб кунем компаниҳоро ва ҳатман шумо муваффақ мешавед. ва як чиз дигарро бо гуфтанӣ ҳастем ки бояд шумо ба эҳсосот ягон вақт дода нашавед, барое ки бисёри вақт дар интихоби аксияҳо ба эҳсосот дода шудан ин бигем бисёртар бармеояд, ки баъзе одамо ба эҳсосот дода мешаванд дар он вақте ки аксияҳои харидаи онҳо ба поён мераванд. Дар вақте ки аксияҳо поён мераванд, ин ягон ҷои зарурати фурӯхтани аксияҳоро надорад. Шумо чӣ хеле ки бародарамон қайд кард, шумо аксияро набинед, шумо ширката бинед. Шумо худтона соҳиби як ширкат фикр кунед, ки масалан фикр кунед ки шумо як ширкате сохтем, ки айни ҳол чизҳои истеҳсоли ӯ каме ба пеш нарафт, яъне савдо нашуд ва
якчанд моҳ шумо даромад надидеду ама хеле муаллақ истодем нолда, яъне ба поёнама рафтед ва ба пешама рафтед. Ин ягон ҷои шаку шубҳааш нест ва шумо дар ин ҳолат ҳам ширкатитонро намефурӯшед, намегӯед ки масалан тамом мо савдо карда натавонистем ширкатро маҳкам мекунем. Шумо кӯшиш мекунед ки ширкатона боз аз нав ба кор дарореду дар бозор чизҳои истеҳсол кардаи шумо ба савдо раванд. Дар ҳамин ҳолат ҳам як қайд кардани ҳастем ки дар вақте ки аксияҳо ба поён мераванд шумо интизор шавед ва баъд аз мушкилиҳоро бартараф кардани коргарони ширкатҳо боз аксияҳои шумо ба пеш ҳаракат хоҳанд кард. Ва шумо як чизи дигара фикр кунед ки шумо аксияҳоро ба кадом сабаб ба кадом мақсад харидагиен. Шумо мехоҳед ки якчанд пул ами аксияҳои харидаатон фоида биён ё ки яъне дарозмуддат. Ин як чизи асосӣ аст ки шумо бояд мақсади асосии худро дошта бошед ки дарозмуддат аксияҳоро мехаред ё ин ки кӯтоҳмуддат. Масалан бисёри ин хеле хатогиҳо дар мо рух додагиай худмонам хеле ки бародар медонад аксияҳоро харидем ва баъд аз фурӯхтани мо аксияҳо якчанд маротиба ба боло рафтанд ки ин ҳам боиси тааҷҷуб аст. Яъне мо гуфта метавонем ки аз ҳама асосӣ мо даромади худмона гирифта тонистем, хоҳ чанд фоизам бошад гирифта тонистем ва боқимондаи мо кордорам нестем. Ин хеле ҳодисаҳо ҳолатҳо дар ҳама вақт буда метавонанд, барое ки шумо ягон вақт аксияҳоро дар айни муайян асосиш харида ва фурӯхта наметавонед. ира даже Уоррен Баффет наметавонад, яке аз инвесторҳои пеши дунё ки масалан ҳолати иқтисодиёташ беш аз $100 миллиард аст. бале ва гуфта намонад ки шумо дар канали BusinessDG ҳастед ва канали бародар MatifDG дар зери видео мемонем, ҳатман доред подписатсия кунед дар бораи инвеститсия. Бисёр мавзӯъ мешава ва ҳаста уже ва ҳатман нависед саволотонро ки дар кадом мавзӯъ мехостем бо маълумот бигирен. мо ҳатман дар бораи видеои онда мавзӯъ мекунем ва баротон пешниҳод мекунем. боқӣ ба ҳамаи шумо бурдборӣ хоҳонем ва мо ҳамаамон орзумандем ки ҳар як бародари мо, ҳар як дӯстои мо омӯзад сармоягузориро, ҳамватанони мо аз ҷумла сармоягузориро омӯзанд дар бозори биржа ва дар оянда яке аз пешсафон сармоягузорони пеши дунё шаванд ки ҳама донад ки мо ҳам инро метавонем.